Дар ҷаҳон ин хел нест, ба ғайри Тоҷикистон. Шумо 100 бор президент ба фамилии сар хам кардан дар кор миллати мо. Дар ҷаҳон ин хел нест. Ман ҳамин хонат гашт мебиёд, агар страховой дошта бошад, хатит гап мезанад, набошад не. Шумо ин давлатҳои дигарро омӯзед. Яъне қонунгузорӣ бо чӣ хел аст? Ман вақте пешбинӣ карда гуфтам, ки агар мо вай ишкошим ба тобистон шуд, барсем бошед, ҳозир масъала ҳамин хел мондагӣ аст дар байни мардум. А чӣ вайро хона кардан, сатили қайла додан, Москвау Зингер додан, телевизор додан, мо ба наметиҳам. Фаҳмидед? Манам мақсад ин аст. Як бор ин хел омӯзед. Дар Индонезия яке аз мамлакатҳои мусулмон аст, 99% Индонезия мусулмон аст. Ман дар як конференсия будам ва дар онҷо баромад карда гап зад, ки ноиб раиси ҷумҳур, ноиб президент мегӯяд, ҷонишини президент, ки як вақтҳо дар мо ҳамин буд, мо аз ҷиҳати ҳамин чиз кардем, баъди кардем, мардум умуман тамоман роҳи дигар гирифт. Мо ина манъ кардагӣ ҳастем. Муайян мегӯяд инженер, инженери сохтмон дорад, дар ҳайати комиссияи ҳолатҳои фавқулода аст. А раиси комиссияи ҳолатҳои фавқулода раиси ноҳия аст. Дар ҷамоатҳо раиси ҷамоат аст. Фаҳмидед? Ин ҳокимияти маҳаллӣ ҳисоб мешавад. Ино пешниҳод мекунанд районба, район рафта бинад, агар тасдиқ на тасдиқ набошад, аз район мебинад комиссияш. Аз комиссияи район ки бовар набошад, раиси комиссияи вилоятӣ аст мебинад. Ино муваққат тасдиқ мекунад. Баъзе раиси ҷамоат ки мо наметавонем мисол ҷанг ҷанҷол карда, мо ҳам барои ки вазифаи мо нест. Мисол ҳар як хона се-чор каса гирифта буроварда рави шумо дар мактабҳо зиндагӣ кунед, яке дар Шуробод ба михел сари чашма, яке дар ҳамонҷа гирифта мебарад, ки шумо яктарафа бисед, шумо дар хона месизед. Мо пеш аз он як бор хел қонун худа дар мо дар кор, як бор омӯхтан дар кор. Инам гуфти марак хазинаи хеле бездар нест, мардум да хин мешавад. Да барсем шуд, барсема хайр кардан, муқоиса кардан, барсем чӣ шуд, инҷа чӣ шуд. Ҳамона барсем ба ман будан. На ҳама хонаҳоро мехел шушта бурда буд, ки ҳеч надошта бошад. Мумкин ман хона дар Зингер набуд, холодильник набуд, кондиционер набуд. Хайр, ки як бор шуд, гуфтам биёем мардум ба як хизмат кард, ҷаноб олӣ гуфтам, ҳамаро бурдан бурдан. Ҳозир масъалаи бартар ман ҳама хел мондагӣ аст. Ино бо барсема пешниҳод мекунанд. А чӣ ба бояд бигуфтед? Дар давлат давлатдорӣ бояд дар ҷамоат хона учётба бошад, ҳисоб васати хона бошад, баъд вақте ки шуд мегирад. Ман чанд бор шуморо мисол оварда будам, мумкин ки хайр шумо набудед дар он давлат, ки дар Сочи ҳамин ҳолат шуд. Омада об бурда буд хонаро. Дар Россия давлати абарқудрат аст, тамоми ҷаҳонда кӯмак мекунад, лекин вай ин хел накард. Вай омад хонаро дид, вай гуфтааст нои постройка аст, хонаи кӯҳнаш мондагӣ, вай как пособник. Ман ҳам пули пособник дод, хонаи нава надод палашад. Ам гуфт шумо ба нест инҷо, на регистрация аст, на ҳеч чиз.